бозам субҳ шуду хуршеди оламоро нурпошӣ мекунад. ба дару хонаву кошонаи мову шумо азизони дил файзу баракату нусрату эҳсон медарояд. дуруд бинандаи азиз, субҳи зебои диёр бароятон мубораку фархунда бошад. барномаи субҳгоҳии сафои саҳар аст меҳмони хонадони шумо ва имрӯз низ мо таҳиягарони барнома бо бахшу сӯжаҳои ҷолиб меҳмони хонадони шумо ҳастем ва мақсади мо ин таби шуморо болида гардонидан албатта дар субҳгоҳон мебошад. ва агар мехоҳед ки рӯҳу ҷонатон ҳамеша боқувват бошад ва мақсадҳои дар пеш истодаро ба хубӣ ба сомон расонида бошед, биёед сароғоз як сурудро гӯш мекунем ва бозам бармегардем дар ин фазои душанбеи шаҳри нозанин барномаро идома медиҳем. марҳамат. дӯстони азиз, барои оне ки бадани мо ҳамеша бардаму солим бошад, мо бояд ба он ғизое ки истеъмол мекунем диққати ҷиддӣ бидиҳем. дар субҳгоҳон пас аз оне ки аз хоб бармехезем, бояд ба машқи пагоҳирӯзие машғул шуда, пас он ғизои солимро дар субҳгоҳон истеъмол карда бошем. хуб, бонувони азиз, агар мехоҳед ки бозам дастуромалҳои нав ба нав дошта бошед барои тайёр намудани хӯрданиҳо, пас бахше ки айни замон пешниҳодатон мегардонем, пайгир бошед. хуб, ин саҳифа ном дорад субҳона. албатта ин саҳифа моддаи пахш аст, бо ҳам тамошо мекунем.
субҳатон ба хайру шодӣ бошад. тамошобинони ҳамешагии телевизиони Баҳористон, бахши субҳона аст манзури шумо. ин субҳ мо тасмим гирифтем баҳри шумо чунин хӯрдании болаззатро омода созем. сараввал дар зарф 500 грамм орд ва каме намак меандозем. баъдан 300 мл оби гарм ва 30 мл равғани растанӣ илова карда омехта мекунем. мо чунин хамирро ба даст овардем. хамираморо мегузорем 15 дақиқа истад. як дона пиёзро гирифта бо чунин тарз реза мекунем. дар тоба равған рехта пиёзи реза кардаамонро меандозем. боз гӯшти қима кардашударо илова мекунем. баъдан забудаҳоро ҳамроҳ мекунем. як дона қаламфури булғориро бо чунин тарз реза мекунем. қаламфури булғорӣ ва сирпиёзро ҳам дар тоба меандозем. ду дона помидорро реза мекунем. пиёзи сабзро ҳам бо чунин тарз реза мекунем ва дар дохили тоба андохта омехта мекунем. хамираморо гирифта ба қисмҳо ҷудо мекунем ва ба шакли лола медарорем. яктоги аз лӯлаҳоямон гирифта тунук мекунем. маводи омода намудаамонро дар дохилаш меандозем, бо чунин тарз мепечонем. хурданиҳоямонро дар тоба мепазем. бинандагони азиз, хурданиҳои мо барои субҳона омода шуд. шумо низ метавонед аз ин дастурамал истифода бурда барои аҳли оилаатон омода созед. дӯстони хурдака ки мо субҳи зебои диёр барои шумо низ мубораку фархунда бошад. ин идомаи барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар аст ки шумо тариқи телевизиони Баҳористон тамошо карда истодаед ва мо медонем ки байни сужаву бахшҳои мо шумо саҳифаи дӯстдоштании хешро низ доред ва фикр мекунам ин саҳифа ном дорад ҳикоя. маҳз бо тамошои ин саҳифа шумо метавонед ки боз ҳам ҳикояҳои навбанав ва саргузаштҳои ҷолибро аз худ карда бошед. ин саҳифа омодаи пахш аст, бо ҳам мебинед. салом тамошобинони азиз,
منظور شماست حکایه روز از برنامه صبحگاهی صفای سحر. حکایه امروزه ما نام دارد کدام خوشرویتر است. در یک زمان یک اژدهای بدبخت یگانه چشمه مردم را از آن خود میکند. وی آنجا یک قصر میسازد و داخل آن به حضور زیستن میگیرد. بسیاری از جوانمردان کوشش کردند که چشمهشان را برگردانند، ولی آنها نمیتوانستند، چون که اژدها با یک ضربه دمش آنها را معیوب و مسلوق میگرداند. در آن مملکت یک زن زندگی میکرد که یک پسر داشت. پسرش به وایه رسید و قسم خورد که چشمه را نجات میدهد. البته بسیاری از مردمان به وی مصلحت دادند که این کار را نکند، ولی وی به کسی گوش نداده به اسب میشیند و به سر چشمه میرود. وقتی که اژدها جوان را در نزد چشمه میبیند، با تمام بودی آوازش عراس میزند و میگوید تو کیستی که از جانت سیر شده ای؟ مگر نمیدانی که نفر با من زور آزمایده نمیتواند، چون که چنین جوان تا حال از مادر به دنیا نآمده است. پس از این گفته ها اژدها کمی آرام شده و جوان میگوید خیر آمدی، بیا به تو یک سوال میدهم. اگر به سوال جواب درست داده توانستی و من درست گفتم، من از اینجا میروم، تو باشی چشمه را برمیگردانی. ولی نادرست باشد یک دم زنم به آسمان هفتم میپری. جوان راضی میشود و میگوید سوالتان را دهید. اژدها یک چشمک میزند و در نزد تیرزه دو دختر پیدا میشود. یکی خیلی زیبا و دیگر بدافت بود. اژدها از جوان پرسید کدامی از این دخترها زیباتر است؟ جوان کمی به اندیشه رفت و گفت همان زیباتر است که به شما معقول است. درست، یک باره و به اختیار جواب داد اژدها و این را گفت و جان سپرد و از چشمه برآمده رفت. جوان باشد چشمه را برگردانده مردم را از بلای اژدها نجات می‌دهد. این بود حکایه امروزه ما. بچه‌های عزیز، شما هوشیاری و زیرکی را از دست ندهید و همیشه پیش از کاری را به انجام رساندن اول اندیشه کنید. بخش‌های دیگری برنامه ادامه دارند. میگویند که انسانی با عقل همیشه راه حل مشکلی ها را در می‌یابد، ولی انسانی که دوراندیش است او به مشکلی ها نمی‌افتد. دوستان عزیزمند میگویند که در زندگی باید انسانیت همیشه علم و دانش آموزد، چون که تنها علم و دانش است که انسان ها را به مرتبه های والا میرساند و در بین جامعه به آبرو میگرداند. اگر انسان دانش نآموزد در هیچ یک دور و زمان نمیتواند که موقع خویش را بین آدمان و جامعه پیدا کرده باشد. دوستان عزیز، اگر شما نیز میخواهید که ذهنتان قوی باشد و علم و دانش ها را زود از خود نموده باشد، پس برای این راه و اصول های گوناگون موجود است. محض توسط پخش صحیفه نوبتی برنامه ما که نام دارد سنجش ذهنی، ما راهی خوبی یعنی مستحکم نمودن ذهن شما را پیشنهاد میکنیم. این صحیفه ماده پخش است. با هم میبینیم. салом бинандагони азиз, мехоҳед чусту чолок бошед ва зеҳни худро бо саволҳои гуногун санҷед? бахши навбатии мо барои шумост. дар ин бахш мо ба шумо чанд расмро пешниҳод мекунем ки ин расмҳо ба таври хира тасвир ёфтанд ва шумо бояд ҷавоби дурусти онҳоро ёбед. мегузарем ба саволи аввал. дар расм кадом сабзавот тасвир шудааст? вақт рафт. албатта ин каду аст. расми дуюм. кӯшиш кунед то ёбед ки дар ин расм чӣ тасвир шудааст. фикр мекунем.
албатта ин помидор аст. дар расми навбатӣ кадом ҳайвон тасвир шудааст? Вақт рафт. албатта ин қаҳрамони филми тасвирӣ панда ҳаст. ба ин расм бо диққат нигоҳ кунед ва ҷавоби дурустро ёбед. фикр мекунем. албатта ин шапарак аст. мегузарем ба расми дигар. дар ин расм ҷонвари обӣ тасвир шудааст. ёбед ки кадом ҷонвар аст. албатта ин моҳича аст. ба расм бо диққат нигоҳ кунед ва он ҷо чиро дида истодаед. ин замбур аст. умедворам шумо низ ҳамин ҷавобро ёфтед. дар ин расм чиро дида истодаед? шояд барф, барое ки барф ҳам сафед аст. кани фикр мекунем. албатта ин барф не, балки гули бобуна аст, зеро бобуна низ баргҳои сафед дорад. мегузарем ба саволи охирон. дар ин расм чиро мебинед? шояд ту бошад? фикр мекунем. албатта ин туб не, балки чормағз аст, зеро шакли чормағз ба туб монандӣ дорад. умедворам бахши мо ба шумо писанд омад ва тавонистед ба саволҳо ҷавоби дурустро пайдо кунед. бо шумо хайру хуш мекунем. бахшҳои дигари барномаи сафои саҳар идома доранд. дӯстони азиз, меваҳое ки дар кишвари офтобрӯяи мо тоҷикистон мерӯянд бисёр ҳастанд ва ҳар яки мо метавонем ки дар 4 фасли сол аз меваву сабзавотҳо дастрасӣ дошта бошем. хуб дӯстони иззат, ман фикр мекунам байни шумо ҳастанд нафароне ки меваи тутро зиёд ҳам дӯст медоранд ва навъҳои гуногуни тут мавҷуд аст. инчунин аз тут боз ширинӣ тайёр мекунанд ки дар бисёре аз минтақаҳои тоҷикистон онро ба таври васеъ истифода мебаранд. ва агар шумо мехоҳед ки боз ҳам маълумотҳои хешро дар бораи ин мева зиёд карда бошед, баъд саҳифаи моро албатта пайгир намоед. хуб, ин саҳифа моддаи пахш аст. бо ҳам мебинем. дар ин бахш бароятон дар бораи дарахти тут маълумот медиҳем. тут меваи истеъмолии инсон аст ки моҳҳои май, июн, июл вобаста ба макони парвариш месабзад. аз меваи он тутмавиз, талқон, ширинӣ тайёр мекунанд. дар навоҳии кӯҳии вилояти Суғд навъҳои тути балхӣ, бедона, биринҷӣ, кулолӣ, марворид, морпечак, рахш, фалғарӣ ва ғайра дар маҷмӯъ 20 навъ парвариш меёбад. дарахт ва меваи тут дар рӯзгори тоҷикон аҳамияти калон дорад. аз чӯби он ки сахту вазнин мебошад, устоҳо табақу чумча
баъзе созҳои тории мусиқӣ ва ғайра месӯзанд. Барги тут ҳамчун ғизои асосии кирмаки абрешим дар соҳаи кирмакпарварӣ истифодаи васеъ дорад. дар ҳамаи рӯстаҳо навъҳои гуногуни тут парвариш мешаванд. тутҳои беҳтарин ва машҳури дарвоз: бедона, ревичӣ, бедонаи сурхак, музаффарӣ, сафедак, рахшак, шехи шӯрак, малбет, шаҳтут, зиғарӣ, сангевнӣ ва чанде дигар мебошанд. дар айёми тутпаз мардум зери дарахтони тутро рафта ҳамвор мекунанд. дар аввал меваҳои хомпаз ва бемаззаи он меафтанд, ки онро хастут меноманд. вақте ки тутҳо пухтанд, дар зери дарахтон чодар паҳн мекунанд ва ба болои дарахт баромада меафшонанд. сипас дар сабадҳо тутҳоро чида мехушконанд ва тутмавиз ё тути қоқ тайёр мекунанд. тутҳои хушкро дар санги ҷувозан ё осиёб орд карда талқон омода месозанд, ки он тутпист ном дорад. тутпист ё орди тутро дар охӯрҳои махсус ҳамба ё ки кулӣ нигоҳ медоранд. он дар намӣ зуд сахт мешавад ва шахшудаашро бо тавару теша пора мекунанд. аз тутпист ширинӣ ва ҳалво тайёр мекунанд ва баъзе таомҳо ҳамроҳ менамоянд ва инчунин дар ҳамон шакли кӯбидааш ба чой истеъмол мекунанд. фуруғи коинот аз офтоб аст, фуруғи одамият аз китоб аст. дӯстони иззатманд, дар давоми рӯз бояд мо инсонҳо вақти зиёди хешро ҷудо бояд кунему ба китобхонӣ машғул шавем, чунки танҳо китоб хондан метавонад ки дониши моро мустаҳкам созад ва дар зиндагӣ роҳи дурустро бароямон нишон бидиҳаду моро муваффақ гардонида бошад. агар шумо низ дӯстдори китобҳо ҳастед, пас саҳифаи навбатии моро пайгирӣ намоед, ки ин саҳифа ном дорад муаррифии китоб ва бо тамошои ин саҳифа шумо метавонед ки боз ҳам аз нашри китобҳои нав ба нав бархурдор гардед. ин саҳифа омодаи пахш аст. бо ҳам мебинем. салом бинандагони азиз, бахши муаррифии китоб аст. дар идомаи барномаи субҳи сафои саҳар, китобе ки имрӯз барои шумо муаррифӣ мекунем ном дорад сулчиз аз устод азизи азиз. китоб соли 2025 бознашр шудааст ва барои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ пешниҳод шудааст. дар китоби мазкур ҳикояву афсонаҳо хеле зиёд ҳастанд ва ман низ аз ин китоби шавқовар мехоҳам чанд ҳикояи хубро ба шумо пешниҳод намоям. бо диққат бошед. ҳикояи шоир. ба боғчаи мо шоири бачаҳо бобои наримон ба қозода омад. вай барои мо шеър хонд. мо хурсанд шудем. шоир ҳам хурсанд шуд. баъд гуфт: биёед байдбара кунем. дар вақти шеърхонӣ дар ҳарфи не мо дар мондем. шоир табассум кард, аммо мураббиаамон хавотир шуд. ин лаҳза ман аз худам шеър бофтам. номи шумо наримон, дар боғчаи мо меҳмон. бобои наримон хурсанд шуд ва моро таъриф кард. ана дар боғчаи шумо ҳам шоир пайдо шуд. сонӣ ӯ китобчаи навашро ба ман тӯҳфа кард. ҳамин тавр дар байдбарак мо ғолиб омадем. синою фараҳноз ширбиринҷ мехӯрданд. чӣ хел ширин, гуфт фараҳноз чумчаро лесида. бисёр бомазза, розӣ шуд сино. фараҳноз пурсид: медонӣ чаро ширбиринҷ бомазза аст? барои он ки шакар дорад, ҷавоб дод сино. наёфтӣ, розӣ шуд фараҳноз. сино лаҳзае ба хиёл рафту гуфт: барои он ки шир дорад. наёфтӣ. боз ҳам розӣ нашуд фараҳноз ва худаш ҷавоб дод: барои он ки модарам пухтааст. ҳамсолони азиз, дар китоби мазкур афсонаву ҳикояҳои шавқовар зиёд ҳастанд ва шумо низ метавонед китоби нависанда азизи азизро аз мағозаҳои китобфурӯшӣ ё аз китобхонаи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, аз шӯъбаи кӯдакон ва наврасон дастрас карда мутолиа намоед.
ин буд бахши муаррифии китоб. бахшҳои дигари барномаи сафҳои саҳар идома доранд. моро пайгирӣ намоед. дӯстони иззатманд, хаста набошед. ин идомаи барномаи субҳгоҳии сафҳои саҳар аст ки ҳамоно тариқи телевизиони дӯстдоштани баҳористон тамошо карда истодаед ва фикр мекунам пас аз тамошои сужаҳои зиёд фурсат фаро расидааст ки бо ҳам як саҳнаи ҳаҷиро албатта тамошо кунем ва бозам хушҳолӣ намоем. хуб, ин саҳифа омодаи пахш аст. бо ҳам тамошо мекунем ва албатта бо ҳам механдем. марҳамат. хайр, ба дарс ки тайёр? офарин, қариб ки ҳама. аз рӯи журнал мепурсам. ба назди тахтаи синф мебарояд холмаҳмадова дунё. не норов муродҷон. кане муродҷон, ба назди тахтаи синф баро. мо ҳамаамон медонем ки муродҷон ҳама вақт ба ҳама дарсҳо бо тайёрии пурра мегӯяд. ҳозир мебинем кани муродҷон ба дарси имрӯзаи мо тайёр ҳаст ё не. муродҷон, кане ба мо бигӯ ки дӯстон чанд тоифа мешаванд? 3 тоифа. офарин, 3 тоифа. ба ин 3 тоифа ҳамон дӯстоне ки гуфтем, чӣ гуна дӯстон ворид мешаванд, дохил мешаванд? нонӣ, забонӣ, боз чӣ буд? ҷонӣ. офарин, дидеда? гуфтам ки муродҷон ҳама вақт ба дарсҳо бо тайёрии пурра меояд. кани муродҷон, ба мо гуфта деҳ ки дӯсти нонӣ. дӯсти нонӣ яъне чӣ гуна дӯст аст? нон намаки туро мехӯраду ягон масъалаи душвор ки пайдо шуд туро партофта мегурезад. офарин, дар ҳақиқатан ҳам ҳамин хел аст. дӯсти забонӣ. дӯсти забонӣ чӣ гуна дӯст аст? дӯсти забонӣ дар пеши туро таъриф мекунаду дар пеши дигар кас ҳар чиз мегӯяд туро. офарин, яъне ки дӯсти забонӣ дар наздат дигар гап мегӯяду аз пасад тамоман дигар гап, яъне ки ғайбат мекунад. муродҷон ҳамина дар назар дошт. дӯсти ҷонӣ чӣ гуна дӯст аст? дӯсти ҷонӣ шахсе аст ки ҳамеша дар бари ту аст. ба вай фарқ надорад ки ту сарватмандӣ ё камбағалӣ. офарин муродҷон, яъне ки дӯсти ҷонӣ он касе ки дар ҳақиқатан ҳам дӯсти ту ҳаст нигоҳ намекунад ки ту бой ҳастӣ ё камбағал. дӯстиашро давом додан мегирад. офарин муродҷон, офарин. ба муродҷон баҳои чанд мемонем? 5 фарбеҳакак. 5 фарбеҳакак насибат. норов муродҷон. офарин. ин телефони ту занг зад. бале, ин телефони ман. ту медонӣ ку ба мактаб ба дарс хонанда ҳеҷ гоҳ ҳамроҳи худ телефон гирифта намеорад. кани ба мо бигӯ ки ба ту занг зад? ба ман як дӯстам занг зад. як дӯсташ. ана акнун ҳозир мепурсем, ана ҳамин дӯстат ба кадом тоифа ворид мешавад? яъне аз ҳамун тоифа ба кадомаш дохил мешавад ҳамин дӯсте ки ҳозир ба ту занг зад? ба ягон тоифа дохил намешавад ин дӯсти ман. барои чӣ? барое ки мо навакак шинос шудем. нав шинос шуд? Не, нав шинос шудем. навакак шинос шудеду аллакай ба ту занг мезанад. дар куҷо шинос шудед? дар интернет. дар интернет шинос шудааст. норов муродҷон, баҳоят 3. барои чӣ? боз мепурсе ки барои чӣ? боз ҳайрон нигоҳ мекунӣ. барои ихтироат. яъне муродҷон тоифаи 4 дӯстонро ихтироъ кард. яъне дӯсти чӣ? интернетӣ.
барои ихтироъ кардани тоифаи чоруми дӯстон, яъне дӯсти интернетӣ баҳоят 3. Ту медонӣ ки ин дӯсти интернетӣ ту бар ин хонандаи фаъола каллакаду мегардонад. Эшит баҳоят 2 барои ихтирои дӯсти интернетия.
دوستان عزتمند، اگر امروز نقشه دارید، امروز مقصد دارید، پس باید در آن همین روز کوشش نمایید که به مقصدهای خویش رسیده باشید و آن همین روز باید عمل نمایید. چون که فردا دیر خواهد شد. هوس‌هایی که انسان در قلبش دارد پیر خواهد شد و دیگر در فردا قوتی به مقصدها رسیدن نخواهد بود. پس ما را می‌باید که از این فرصت‌ها به طور وسیع استفاده نماییم و در هر یک قدم کوشش کنیم که زودتر به مقصدهایی که داریم رسیده باشیم. خوب دوستان عزتمند، در همینجا برنامه صبحگاهی صفای سحر به اتمام میرسد و در فرجام برنامه برایتان سعادت روزگار و تمام خوشبختی های زندگی را آرزومندیم. تمنا می نماییم که در کشور ما آفتاب صلح همیشه نورپاشی کرده باشد و این دوشنبه شهری ما روز تا روز زیبا و دلاراتر گردیده باشد. با امید دیدار تا صبح دیگر، خیر.